салом дӯстон, ман Рамжид Ятимов, ҳуқуқшинос ва Дарси. имрӯзаи мо дар мавзӯи худтанзимкунӣ мебошад. пайдоиши худтанзимкунӣ, яъне ки ғояҳои худтанзимкунии ҷомеаи журналистӣ дар охири асри 19 ва 20 ба вуҷуд омадааст ва пайдоиши он алоқамандӣ дорад аз ба вуҷудоии инҳисори бузурги рӯзномаҳо. Дар он вақт рӯзнома як василае буд, ки ба хонанда таъсир мерасонд. вақте ки аввалин кодекси ахлоқӣ барои рӯзноманигорон таҳия шуд, муҳаққиқон ба мувофиқа нарасиданд. кодекси ахлоқӣ ба таври гуногун номгузорӣ шуда буд. мисол, Editor and Publish, маҷаллаи касбӣ барои кормандони ВАОи Амрико шаҳодат медиҳад, ки аввалин маҷмӯи чунин қоидаҳо дар Амрико соли 1890 пайдо шудааст. дар навбати худ пажӯҳишгари финляндӣ Ларс Брун тасдиқ мекунад, ки аввалин кодекси хаттӣ дар Шветсия соли 1900 таҳия шудааст. дигар мутахассисон фикр доранд, ки шояд аввалин маълумоти боэътимод дар бораи қабули расмии кодекси ахлоқӣ аз соли 1918 рост омада бошад. пас он вақт синдикати миллии рӯзноманигорони Фаронса хартияи рафторро қабул карданд. оҳиста оҳиста дар дигар давлатҳои Аврупо кодекси миллии ахлоқӣ пайдо шуданд ва соли 1923 канони рӯзноманигоронро Ассотсиатсияи Амрикоӣ оид бо ноширони рӯзномаҳо қабул карданд. кодекси ахлоқӣ ҳоло механизми худтанзимкунӣ ва васеъ паҳншудаи худтанзимкунии ВАО дар ҷаҳон мебошад. тибқи маълумоти тадқиқотчиёни зиёд, кодекси миллӣ дар аксари кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла дар тамоми давлатҳои Аврупо мавҷуданд. пас аз ҷанги дуюми ҷаҳон воситаи ахбори омма ба шакли системаи худтанзимкунӣ шурӯъ карданд. комиссияи ба номи Хатчинс, ки дар миёни солҳои 1940 дар Амрико кор кардааст, дар рушди худтанзимкунии журналистӣ дар ҷаҳон нақши муҳим бозидааст. Роберт Хатчинс, президенти донишгоҳи Чикаго, аз ҷониби медиа магнат Ҳенри Луис, он вақт соҳиби Time, Life ва Fortune буд, барои омӯхтани вазъи қонуни озодии сухан ва масъулияти ВАО дар Амрико таъсис ва маблағгузорӣ шудааст. ҳисоботи ниҳоӣ 26 марти соли 1947 нашр карда шуд, ки он принсипҳои асосии масъулияти матбуотро муайян кард, ки асоси низоми худтанзимкунии ВАО дар тамоми ҷаҳон гардидааст. бо назардошти гуфтаҳои боло, гузориши комиссия Хатчинс метавонад аввалин далели илмӣ барои зарурати худтанзимкунии журналистӣ ҳисобида шавад. дар асл ҳама кодексҳо принсипҳои асосии рафтори рӯзноманигоронро дар бар мегирад, ки танҳо дар дараҷаи тафсилоти ин мавзӯъ фарқ мекунад. баъзе кодексҳо равона шуданд ба самтҳои асосии фаъолияти журналистӣ, дигарон тавсияҳои муфассал медиҳанд ва равона шуданд ба таҷрибаи фаъолияти касбӣ. сеюм номбар мекунад ҳатто ҷавобгариро, ки нисбати вайронкунандагони кодексҳои ахлоқӣ метавонад татбиқ карда шавад. мундариҷаи ҳамаи кодексҳои мавҷудаи ахлоқӣ аз 6 принсипи асосии кори журналистӣ иборатанд. якум ин саҳеҳӣ ва саҳиҳияти маълумоти интишоршуда. дуввум ростқавлӣ дар усулҳои ҷамъоварии ин маълумот. сеюм озодии баён, гуғуногунандешӣ дар маводи журналистӣ. чорум мавҷуд набудани табъиз аз рӯи нажод, миллат, миллӣ, тавофутҳои гендерӣ, дидгоҳҳои динӣ, вазъи иҷтимоӣ, хусусиятҳои гурӯҳӣ ё шахс. панҷум эҳтироми манбаъҳои иттилоъ ва ҳуқуқи муаллиф. ва шашум мустақилият аз ҳама гуна қувваҳои сиёсӣ ва иқтисодӣ мебошад. ҷомеаи журналистии Тоҷикистон дар масъалаи таҳияи меъёрҳои худтанзимкунӣ дар Осиёи Марказӣ якумин мебошад. моҳи декабри соли 2008 чанд нафар намояндагони воситаи ахбори оммаи тоҷик дар зимни сафари Аврупо бо вазъи худтанзимкунии воситаи ахбори оммаи ҳамкасбони олмоӣ ошно шуданд
ва тасмим гирифтанд барои таҳия қабул ва роҳҳои татбиқи кодекси одоби воситаи ахбори оммаро дар Тоҷикистон роҳандозӣ кунанд. моҳи майи соли 2009 бо дастгирии дафтари душанбегии саҳа гурӯҳи журналистони тоҷик бо намояндагӣ аз воситаи ахбори оммаи кишвар масъалаи таҳия ва қабули одобнома ё кодекси одоби журналистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҷомеаи журналистӣ 3 октябри соли 2009 санади худтанзимкунии меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистонро таҳия ва қабул намуданд. санади мазкур дар 17 банд меъёрҳои ахлоқии касбиро фаро гирифтааст. меъёрҳо ба рушди озодии сухан ва устувор гардонидани журналистикаи босифат равона гардидааст. ҷомеаи журналистии Тоҷикистон ба хотири танзими риояи меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон ниҳоди ҷамъиятӣ яъне ки шӯрои воситаи ахбори оммаи ҷумҳурии Тоҷикистонро таъсис доданд. шӯрои воситаи ахбори оммаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорати адлия 14 январи соли 2010 ба ҳайси ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявӣ сабти ном шудааст. соли даҳум аст ки фаъолият дорад. дар оинномаи ин ташкилоти ҷамъиятӣ зикр гардидааст ки шӯрои воситаи ахбори омма мақоми ҷамъиятӣ, мустақил, машваратӣ ва худтанзимкунандаи воситаи ахбори омма мебошад. рисолаи шӯрои воситаи ахбори омма қабул, баррасӣ ва натиҷагирӣ аз шикоятҳоест ки ба одоби касбии журналистӣ тааллуқ дорад. шӯрои воситаи ахбори омма бо мақсади худтанзимкунии фаъолияти воситаи ахбори омма дар Тоҷикистон барои қабул, баррасӣ ва натиҷагирӣ аз шикоятҳое ки ба риояи меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ тааллуқ доранд ташкил шудааст. ҳадаф аз фаъолияти шӯрои воситаи ахбори омма рушди озодии баён, баланд бардоштани сифати рӯзноманигорӣ ва таҳкими меъёрҳои байналмилалии рӯзноманигорӣ дар Тоҷикистон аст. фаъолияти 10-солаи шӯрои воситаи ахбори оммаи ҷумҳурии Тоҷикистон нишон медиҳад ки татбиқи меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон ба ҳайзи механизми принсипи худтанзимкунӣ баҳри баланд бардоштани маҳсулияти касбии воситаи ахбори омма, пешгирӣ кардани баҳсҳои судӣ миёни журналистон, редаксияҳо ва даъвогарони эҳтимолӣ нақши муассир метавонад бозад. биёед ба худ савол гузорем ки худтанзимкунӣ ба воситаи ахбори омма чӣ медиҳад? якум, худтанзимкунӣ озодии расонаро ҳифз мекунад. дуюм, ин худтанзимкунӣ дахолати давлатро ба ҳадди ақал кам мекунад. сеюм, худтанзимкунӣ ба беҳтар кардани сифати воситаи ахбори омма мусоидат мекунад. чорум, худтанзимкунӣ ҳамчун далели масъулияти воситаи ахбори омма хизмат мекунад. панҷум, худтанзимкунӣ дастрасии хонандагонро ба воситаи ахбори омма осон мекунад. меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон аз пешгуфтор ва 17 банд иборат буда, қисми зиёди ин бандҳо ба моддаҳое ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд ҳастанд такрор шуданд. ин ба хотири он ки дар мавриди риояи меъёрҳои ахлоқӣ ба қонунвайронкунӣ ё ин ки қонуншиканӣ роҳ намедиҳад ва худро пешгирӣ мекунад. мисол, дар банди 2 меъёрҳои ахлоқии журналистӣ гуфта шудааст дар масъалаи саҳҳияти ахбор. дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма дар моддаи 29 инчунин ҳамчун ӯҳдадориҳои журналист омада шудааст ки журналист ӯҳдадор аз саҳҳияти ахбори гирифтаашро санҷад. дар банди 3 меъёрҳои ахлоқӣ равона шудааст ба ҳифзи манбаи ахбор. инчунин дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма дар моддаи 27 дар масъалаи ҳифзи сарчашмаи ахбор махсус моддаи мавҷуд аст. дар банди 5 меъёрҳои ахлоқии журналистӣ дар масъалаи иффати миллӣ ва эҳтироми фарҳанги ғайр моддаи махсусе равона карда шудааст ки ин модда ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма моддаи 6 ҳам монандӣ дорад. роҳ надодан ба сӯистифода аз озодии сухан. инчунин банди 5 дар масъалаи иффати миллӣ ва эҳтироми фарҳанги ғайр
барои риоя кардани ин модда журналист метавонад худро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намояд. яъне ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 189 гуфта шудааст дар масъалаи барангехтани кинаву адолати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ. банди 6 меъёрҳои ахлоқи журналистӣ равона шудааст ба эҳтироми ҳаёти шахсӣ. бинед ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 144 дар масъалаи ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардани маълумот оид ба ҳаёти шахсӣ моддаи махсусе ҳаст ки риоя накардани ин моддаро шахс метавонад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад. банди 7 меъёрҳои ахлоқии журналистӣ дар масъалаи ҳифзу шаъну шараф ва эътибори шахс гуфта шудааст ки дар кодекси гражданӣ ҳам дар кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 174 гуфта шудааст ки ҳифзу шаъну шарафи ҳангоми тӯҳмат ё таҳқир тариқи судӣ метавонад ба додгоҳ кашида шавад. банди 8 меъёрҳои ахлоқии журналистӣ равона шудааст ба эҳтимоли бегуноҳӣ. дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма дар моддаи 26 инчунин гуфта шудааст дар масъалаи ҳолатҳои махсуси фош накардани ахбор. дар банди 10 меъёрҳои ахлоқии журналист дар масъалаи гузоришҳои барангезанда ва ҳифзи ноболиғон гуфта шудааст ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма дар моддаи 26 инчунин дар ин масъала гуфта шудааст ки дар вақти паҳн кардани маълумот, дар вақти омода кардани мавод ҳатман ҳуқуқҳои ноболиғонро риоя бояд кард. дар банди 14 меъёрҳои ахлоқии журналист дар масъалаи асардуздӣ яъне ки плагиат гуфта шудааст. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ин масъаларо танзим мекунад, яъне ки дар моддаи 156 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи вайрон кардани ҳуқуқҳои муаллиф ва ҳуқуқҳои вобаста ба он махсус моддае ҳаст ки шахсоне ки масалан агар риоя накунанд метавонанд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд. зери мафҳуми худтанзимкунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мо чӣ мефаҳмем? яъне ки вақте ки мо дар масъалаи худтанзимкунӣ сухан мекунем, пеш аз ҳама мо бояд донем ки худтанзимкунӣ ин шӯрои воситаи ахбори омма ва меъёрҳои ахлоқӣ мебошад. дуввум ин цензура ё худцензура нест. сеюм ин эътимоди ҷомеаро ба воситаи ахбори омма дастгирӣ менамояд. чорум ҳуқуқро барои ислоҳи хатогиҳо медиҳад. панҷум аз принсипҳои ихтиёрӣ, одоби муошират, эътимоднокӣ, ҳуқуқҳои фардӣ ва ғайра иборат аст. шашум имконият ба ҷавобгарӣ кашидани журналистро кам мекунад. ҳафтум озодшавӣ аз мурофиаҳои судиро медиҳад. ҳаштум вақт ва маблағҳоро сарфа мекунад. нуҳум меъёрҳои ахлоқии журналист як хусусияти тавсиявӣ мебошад. дӯстон, биёед бинем ки акнун танзимкунӣ ба мо чӣ медиҳад. дар аввал танзимкунӣ ин танзимкунии давлатист, яъне ки санадҳои меъёрҳои ҳуқуқӣ, ин кодексҳо, қонунҳо, санадҳои зерқонунӣ. дуюм ҷавобгарие ки дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҳаст характери иҷрои ҳатмӣ дорад. севум санксияҳо, яъне ҷавобгарии ҷиноятӣ, маъмурӣ ва гражданӣ. чорум баҳсҳои тӯлонии судӣ ва дар охир боздошт ё ин ки бастани воситаи ахбори омма. локин дар танзимкунӣ зарур аст ки конститутсия цензураро бояд манъ кунад ва озодии суханро ҳифз намояд. қонунгузорӣ бояд кафолати дастрасӣ ба иттилоотро диҳад. қонунгузорӣ фаъолияти касбии журналистиро бояд ҳифз кунад ва қонунгузорӣ бояд кафолати рақобати солимро ба воситаи ахбори омма диҳад. дӯстони азиз, ин буд мавзӯи имрӯзаи мо дар масъалаи худтанзимкунӣ ва агар ягон саволҳои иловагӣ пайдо шаванд, шумо метавонед ба гурӯҳи телеграм ба мо ирсол намоед ва ман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам.